аз 12 тараф то ҳозир об нест. ана мардум ростия барф об кара об нӯшти барои нӯшокӣ ана истифода бурисиям. Баъд ана ман агар ҳаминҷа аҳамият дода бошед мана канистрашон дасташон бечаро бошкоҳошон рафта об аз дигар ҷоҳо овардестиян мошин қати рафта овардестем. Хай ана бисёр мушкилии мардум зиёд шудеста мисла тамоми об ана ростиш ана баъд ана вай инҷа мумкин баъзе касалиҳо пайдо шуда мумкин аз ҷиҳати барфа об карда хӯрдан. ҳак илтимос дорем ки ҳамин масъаларо як чора бинанд. Ростия ба водоканал муроҷиат кардем, ба ана вай исполком муроҷиат кардем, ана сар мактуб бурда супурдем ана аз номи маҳалла вай сокинони маҳалла. хоб хай омада ҳамин насос сӯхтагӣ буд соз кард, не ки ҳамн оби неста ки ҳамн насос мода ана иси равон карда ки вай мардум об гира нӯшанд. чӣ гуфтан сабаб дар чи аст? Сабаба ягон кас ягон гапи аниқ нагуфтад тавози мода. Ҳамин хел мегӯянд ки ана об ҳама об чизиш худиш нест, ама чӣ мегӯянд фишори об камай ки ҳамин инаи насоси мо гирифта и тараф ана роӣ кунанд ба мо со оба мардум истифода баранд. Mirasa çida. Mirasa boşkada. O zismit mi? Ne bir tak da floreymiş boşkada. Ne uskan tatsmet mi? Bize payın az çabuk takım taksim kimi aslında ki bence hak oldu ki yakşam si dale neyse bana havai. Ha bence o. Ne anne bana. Ne o neyse. O neyse bana havai. Davlen barış. Dale ne mi bakan. O neyse o neyse. O neyse bana o hak hem canı o mi bana. Sabab çi boşa? Sağ bak. Sababش ба фикри шумо чӣ аст? Сабабаш намедонам, барои чӣ аст ки он нест. ҳозир мардум тамом ҳамин маҳалла аз таҳту болора оби нӯшдани надоранд. аз ҳар куҷо рафта гирифта оварда истодам ҳозир. ин ду ҳафта ҷо шуд ба фикрам. 12 рӯз шуд ки об нест тамоман. Vada vada bir şey var bir şey. Sabe об дар чӣ бошад номаълум. об ҳаст ҳам хӯрҳода ҳаст об. барои чӣ об сар наметавон доидан номаълум.